ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯй кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, мараман сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои карамада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Toyota Camry DSK, ҳастаи Volkswagen мошинои боркаш, Daewoo Matiz, дута Opel Caravan бо нархи арзон, сечка объёмный, сечка простой, Toyota Corolla, Lexus RX, хоб Opel Astra F ва дигар мошина аст ки бо нархҳои арзон баҳри шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари наста ки кадом маркаи мошин ба шумо ки лозим аст мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 133 сомону 50 дирҳам. навор ассалому алайкум, марамад рафтем. Салому алейкум бародари аҳли ислом. ин такси граница ина бародар гавзан. Салому алейкум бародаро. Бачаҳо ғариб ҳама каса созен хубен, саломатон хуба. Ҳама тинҷа ка. Ина мо соқ саломат хай граница рафтем. Омадаем нами атақати на хай мошинча, нормали рада. Соқ салома рафтем омадаем на қади бачаҳо я бачаҳо рашон терака. Салому алейкум бародаро. Айна роста мегай бародари мо ҳам рафтем, мақсад сух саломат омадем бачаҳо қати. мақсади гап ки раҳ рӯ тинҷа метавонем ки ҳами акада мақсад алоқада бироем. ҳами ака қати ранги мо мақсад мебара сух саломат мебара. иншоалло ки ҳамаш тинҷа. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза аста ки Volkswagen Crafter аста ки мошини боркаш Volkswagen Crafter. ҳамин хел маълумот соли бароишаш 2010 сол аста ки судишуриш дизеля, объём моторуш 2.5 силиндр аст, 2.5 силиндр аст. коробкаш механика сайстани мошин мега беҳтарин тозак, ҳамаи намуд комфорт. ина дурнои ақибуш, хоб салонои пешуш, баллон ҳамаш нав. мошин мега 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, баллонош мега пачкаи хадавот. дӯстон азиз, свети сафеда мошин комфорти соли 2011 сол аст. нархи мошина мега 160 мегем бо муомилаи хуби хуб мекунем ё ки ба ягон квартирам алиш мекунем. квартира аз шаҳри хуҷанд, аз шаҳри душанбе хай бо варианти хона пешо ки ба квартира алиш мешавад. агар сумка 160 бо муомилаи хуб дорад ва Volkswagen қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонида. дута рақам аст ки ҳад рақамошон 24 соат кор мекунад ва ин рақамҳои 53 WhatsApp ҳам дорад. ҳад рақамошон кор мекунад, ҳардуш тисела шахсони дӯстон азиз, шахсоне ки мехаридем ки алиш мекунед, аз ин рақамҳо маълумотча мегирем. мошин мега беҳтарин ҳолат дай Volkswagen Crafter марамад дига маълумотча аз худашогирӣ ҳам алиши ҳам сумакӣ бо арзон мешавад. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D аст ба ки светои сафед американка. соли бароишаш 2008 сол аст ки судишуриш газ бензин, объём мотор 2.4 литр, коробка автомат, сайстари мошин мега беҳтарин. мошин мега американкаи но зада. 4 та баллон пачка, мотор беҳтарин, хадавои соз, коробка соз, кондитсионер ях, 1 сола ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз. хоб хай мошин мега бениёд мега тоза лӯбои усто биёр мегад проверка кун. мошин мега ягон расход дорад, марамат омада мошина мега мошина аз пеш омада бинем. нархи мошина мега 110 000 мегем бо дар назди капот савдо мекунем ва мошини қарор дорад дар шаҳри душанбе. мошинча тоза ка мега но зада мега дар душанбе 110 000 сомонӣ Camry D американка. марамат шахсоне ки мехаред рақамошо дар пӯи нивиди тисел метавонед маълумотча гирен. ва агар шумо дар хариди мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон аппарат, ягон маҳсулот чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкотон нагузорем, фаромӯш накунем ва хоҳиш мекунем ки силкаи навори моро дар кадом сайти метавонед силкаша падлисаш кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Lexus RX Series. соли бароишаш 2005 сол аст ки судишуриш газ бензин мега соҳибуш, объём мотор 3 литр, коробка автомат, сайстари мошин мега хубай, чоткай. хоб мошин мега баллонош мегад пачка дӯстон азиз, салон тозака, кондитсионер пансер американка. мошин мегад истеҳсоли американка, 4 дискаҳои хушрӯй, нам хеле свет. ҳай мошин мега общим соз аст. нархи мошина мега 86 та мегем ва мошин дар шаҳри душанбе камтар мегад муомила мекунем ҳаморам дар назди капоти мошин. мошина хай ягон расходча гуфтагӣ нест, илтимос мега алиш палиш не суми холӣ ва
мошини дар Душанбе 86 та. ҳай мумкин ягон сум арзона бисёр не. хоб ин рақамошон аста тисел. Фақат илтимос мегӯяд одамони харидор беҳуда мегӯяд нороҳат накунад, ягон сумашо мегзарем срочнай. Агар мошин нашида бошад савдо метавонед савдо карда гирен марама. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, мо ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка ака Ёқубро. ин ака таҷрибаи 8 солаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, аэропортҳо, территорияи дачаҳо ва метроҳо ва дигар дӯстони азиз, ба ки ҷое ки ба шумо лозим бошад худашон бори шуморо омадан қабул мекунанд ва ба кило мекашанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзо ба территорияи шаҳри Бохтар, Данғара, Кулоб, Восей, Панҷ, Калхозобод, Уялӣ, Ғозималик, Вахш, обшин ба 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. خب ماشیناشون ماشینای اصلی که هر چند نمود کانتین چند نمود کماز دارن و اینجوری ماشین مایدان دارن که ماشین مایده کتی بوری شما رو رفته از اما پشت خونه تو خودشون قبول میکنن و بوری شما رو با دلی پر با سوق سلامت برده میرسونن. شما اگر ای کانال نومی از کانال ما گپ زنید، اگر با شما سکیتکا و ارزان میکنن عین حال در آمازون سکیتکا کدیسن مرامت با شما توصیه میکنیم. میگذاریم با چهارم ماشین فروشی نوبتی است که تویوتا کارولا 1 دوبایکا. соли бароишаш 2006 сол аст ки суифреш газ бензин объем мотор 1.5 литри простой экономни коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад Дубай. хоб салонш ҳам тоза, хай бамперош камтар кор дошта. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш мегад 58 000 сомонӣ аст. бадрон хай ки агар харидор ки бошем бо да пеши капоташ муки савдо меша. нархи мошин 58 та дар шаҳри Душанбе 2006 сол ам бамперош камтар кор дошта. нашод ҳуҷҷат ва дигар чиёш ягон чи гуфтагӣ нест. кадоми шумо ки маъқул боша, агар нарх набоша ин мошини састениш бо занг занед маълумота аз худашон гиред. ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо дар кор боша харидор ки бошен дар таги комментар нависед ки намхари мошини шумо дар кор мо агар ёфтем ай фурӯшанда ҷудо карда бар шумо пешкаш мекунем. лайкотона фаромӯш накунед. ба хотири меҳнатои мо фақат хоҳиш ки силкаи навори моро дар дигар сайтҳо подлисаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Mercedes Benz C-Class H полобъёмни соли барои 1995 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотори 2 литра, коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 9 моҳи дига тонировка дорад. 4 та баллон мегад 90%, мотор мегад звера, салон тоза, свет, диска ҳамаш соз аст. мошин бадро пол объёмни, ранги объёмни кадагасаги пол объёмнишай. нархи мошина мега 50 000 мегем бо камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Қабудионда. нархи мошини 50 000 сомон бисёр не камтар мега арзон мешавад. сон азиз бисёр не арзон намешавад мега, яъне бисёртар арзон камтар арзон мешавад, фақат харидори аниқ. хоб рақамош аст тисел кадоми дар камхари сечкаи пол объёмне ки лозим бошад тонировка ҳуҷҷатдор марҳамат занг занед дига маълумот чагирен. ва дӯстони азиз ба хотири меҳнатое ки монтаж мекунем тайёр мекунем я лайк кардем худи ҳози занен ва хоҳиш ки навора то охираш тамошо кунем подлисаш кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочна бо нархи арзон Daewoo Matiz. соли барои 1999 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём моторош 0.8 литри экономни простой, коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. на зури зур на безеб, ҳолати хуб дай. Matiz 1 мегад, аккумуляторш мегад пачкай, то моҳи августа мегад ҳуҷҷат дорад. инам хеле света, балоншам ҳолати кория. то моҳи августа ҳуҷҷат. нархи мошина мега 17 000 мегем бо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. 17 000 сомон рақамошон тисел. ба кадоми шумо ки лозим бошад барома занг занед дига маълумот чагирен. ва дӯстон аз кадом маркаи мошине ки лозима хушур карда дар таги видео нависен. мо дар видео оянда агар ёфтем аз фурӯшандаҳо ҷудо карда барои шумо видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ аст ки срочна бояд агар Mercedes Benz C-Class H соли барои 1995 аст ки суифреш бензина, объём мотори 8 литра, коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ҳолати хуб хадавот дорад, мотор суд аст, задагӣ неста мегад, кузуф мегад суд аст. хай амихи маълумото навистай ва нархи мошин мегад 35 000 сомонӣ. мошин хай бадон сечкаи простой агин пол объёмни ки сечкаи простой 35 000 сомонӣ аст ва мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. хоб кадомида ки маъқул аст, мақсад ки мехаред рақамошон мегафон дар пори видео 40 ахираш 46 бо занг занед маълумота аз худашон гирен.
кадом марка мошине ки лозима нависен ва лайка занед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастад ки срочная Opel Astra F дар кузови караван светои бризшампанс. соли барои 6-1997 ҳастад ки сӯзишгоҳиш бензин объем мотори 1.6 литри коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор. ҳамаҷош мега 100% ягон проблема надорад. дута электропакет дорад, салоншам тоза кард, чашкош мега варид надорад, ҳуҷҷатош мега то моҳи ноябр, балонош мега 90%, мотор мега 1.16 мега 1.16, яъне ки мошина барои мақсад моторош 1.16 зурае. хоб коробкаш ҳамаш мега содаста, коробкаи 67 зуба мега айзефирае ва центразамока мега. нархи мошин мега 35000 сомонӣ бадоро ва мошин дар шаҳри Душанбеда қарор дорад. бениҳоят вариантҳои хуб буда бисёр чизо дошта ва нархшам арзон аста. мошин агар успед кинен метавонед савдо карда гирен 35000 сомонӣ як хай чанд арзон мекунад инаша нагуфтам. мошин мега 100%. бо маълумотои пурра ва айниша тариқи телефон арзоншон гиред. агар ки бо каравани арзонтар хоҳем, бо ахирдам каравани арзон аста ки хай мақсад ки баёш бо белимони дига хес аст. барома дига маълумотша асосан гирем. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex ҳастад бадоро ки мошинаи мусофиркаш нархи арзон. соли барои 6-1999 ҳастад ки сӯзишгоҳиш дизеля объем мотоша 2.6 литр гуфтага аст. соҳибашане ки матоша ҳамхел гуфтае. коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. назури зур на безеб. хай мошинам хеле светай сайсар хуб ҳуҷҷат пуҷҷатша нагуфтам. балоншам ҳолати кори 4 диска ҳолати коридае. нархи мошин мега 15000 сомонӣ аст. неки нашод арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. 15000 сомонӣ ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакенда. рақамош насаи билайн кадоми дакам хали Hyundai Starex нархи арзон 15000 ки лозим бошад марама занг занен қачон суҳбат ки нашуд арзонша ягон чи нагуфтай. лайка немиходи занен ва навора подписаш кунед. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бадоро ки бояд ага кузови караван аст ки нархи арзон светои олучаги светои вишнови. соли барои 6-1993 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. объем моториш 1.6 литри простой. коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега моторш мега звера мотори зур аст. хоб балонош ҳолати кори средни па 60% хеле примерно ва аккумуляторш мега неки слабия камтар. хоб ҳолаташ дига 100% хай кам хеле полировка обши камтар краскаталаб ҳастай. неки нархи мошин арзон 12500 сомонӣ бадоро бо хай хачон муомила мекунем. ва мошин айни ҳол дар территорияи шаҳр мегирад қарор дар ки ҷои шаҳр намедонам бо хайтон занг мезанен. ина рақамошон вавилон барома занг занен. дӯстон азиз ин буд наворе ки мо ба шумо тайёр кардем. ин буд то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.